ман таъкид месозам ки қувваҳои террористӣ экстремистӣ намунаи сиёсати байнулхалқӣ ҳаст. дар дараҷаи байнулхалқӣ ин кор карда мешавад ва Шtatҳои Муттаҳидаи Амрико маҳз бо эҳсоси ана ҳамин муҳимият ба мо ва мардуми тоҷик дар лаҳзаи бисёр ҳассос кӯмаки худро дариғ надоштанд ва дариғ намедоранд ва ҳамин гуна эҳсос барои мо барои миллати мо дар ҳақиқат кӯмаки ҷиддӣ мекунанд. мо шоҳиди он ҳастем ки аз аввал ва махсусан дар 10 соли охир Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба сарҳадчиёни мо кӯмакҳои беғаразона ба тарзи конкретӣ карда истоданд. мо шоҳиди он ҳастем ки ҳукумати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар сохтани дидбонгоҳҳои сарҳадӣ, дар мустаҳкам кардани аз ҷиҳати материалӣ, техникӣ мустаҳкам кардани қушунҳои сарҳадӣ кӯмаки зиёд мекунанд ва албатта ин гуна кӯмак на танҳо барои ҷумҳурии мо, барои миллати мо, барои давлати мо, балки барои минтақа хеле муҳим мебошад. Чунки Тоҷикистон бо давлати бо ҷумҳурии исломии Афғонистон дар ҳудуди зиёда аз 1400 километр марз тӯлонӣ дорад ва мо муътақид ҳастем ки воқеое ки имрӯз дар марзҳои мо мегузаранд онҳо дар танҳоӣ пешгирӣ карда намешаванд. This large delivery of vehicles and communications equipment. ман бо камоли майл имрӯз дар инҷо дар маросими супориши шумораи зиёди нақлиёт ва таҷҳизоти алоқа ба қушунҳои сарҳадии ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок менамоям. сарҳадчиён дар дур аз оилаву дӯстон бо мушкилҳои зиёде рӯбарӯ мешаванд, лекин коре ки онҳо мекунанд барои суботу амнияти кишварашон бисёр муҳим мебошад. Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва ҷумҳурии Тоҷикистон 25 сол шуд ки муносибатҳои дипломатиро барқарор намуданд. дар тӯли ин солҳо мо зиёда аз 155 миллион долларро барои мубориза алайҳи қочоқи ғайриқонунии маводи мухаддир тавассути марзҳои Тоҷикистон равона кардем ва таҷҳизоте ки имрӯз мо тақдим мекунем аз қабили чунин кӯмакҳо мебошад. ман мехостам таъкид намоям ки ҳукумати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мехоҳад ин ва дигар барномаҳои кӯмаки худро дар Тоҷикистон идома диҳад, ҳатто дар ҳоли кам гардидани буҷети мо. аммо вақтҳои охир мо дар амал гардонидани барномаҳои худ дар баъзе соҳаҳо бо мушкилиҳое рӯбарӯ шуда истодаем. мо умедворем ки он мушкилиҳое ки барномаҳои мо бо онҳо рӯбарӯ шуда истоданд паси сар мешаванд ва онҳое ки ба кӯмак ниёз доранд онро мегиранд ва талаботи муҳими бехатарӣ низ таъмин мегардад.